Ассалому алайкум. Марҳамат ба дарси дуюм оид ба асосҳои барномасозӣ дар забони питон. Дарси дуюм аз чунин қисмҳо иборат аст: тағйирёбандаҳо, намудҳои тағйирёбандаҳо, амалҳои арифметикӣ. Тағйирёбандаҳо барои нигоҳ доштани ягон қимат ба монанди матн ё адад ва ё ягон объекти мураккабтар пешбинӣ шудаанд. тағйирёбанда дар рафти иҷрои скрипт метавонад якчанд маротиба истифода шавад ва қимати худро иваз кунад. Дар питон тағйирёбанда дар чунин намуд муайян карда мешавад: номи тағйирёбанда баробар қимати тағйирёбанда. Масалан, агар дар рафти барнома ба мо лозим шавад ки як тағйирёбандае бошад ки дар он қимати 24 нигоҳ дошта шудааст, мо инро метавонем нависем a баробар 24. дар ин ҷо бояд гуфт ки a ҳарфи лотинӣ аст ё ки ҳарфи англисии a. тағйирёбандаҳо дар питон эълон карда намешаванд. Масалан, дар забонҳои ба монанди C++ ё ки C# пеш аз истифода бурдани тағйирёбанда онро бояд эълон кунем. бо роҳи дар синтаксиси ин забонҳо муайян шуда. дар питон тағйирёбандаҳо эълон карда намешаванд. танҳо номи тағйирёбанда ва аломати баробар ё ки аломати бахшидани қиматро менависем ва баъд ба ин тағйирёбанда қимати заруриро мебахшем. биёед инро дар мисол мебинем. тағйирёбандаи a баробар 24. баъд қимати тағйирёбандаро чоп мекунем. барои ин менависем print a. муҳит аз мо талаб карда истодааст ки файлро сабт кунем. ман номи файлро дарс02 мегузорам ва натиҷае ки мо мебинем 24 дар экран чоп карда шуд. агар қимати тағйирёбандаро иваз карданӣ бошем, мо метавонем нависем a баробар минус 35. print a f5. ана дар сатри якуми код мо ба a қимати 24ро бахшидем, қимати a-ро чоп кардем. дар сатри сеюми код мо ба a қимати минус 35 бахшидем ва қимати a-ро чоп намудем. ана натиҷа 24 ва минус 35. қоидае ки дар боло дидем барои сатрҳо ё рамзҳо низ истифода мешавад. яъне ба мо тағйирёбандае лозим шавад ки ба он ягон матнро бахшидан лозим аст. мо матнро дар нохунакҳои дучанда менависем. ана ин қимати тағйирёбандаи b variable чоп карда шуд. азбаски барои истифода бурдани тағйирёбанда ба он ном бахшидан лозим аст, ба тағйирёбандаҳо номҳои гуногун бахшидан мумкин аст ва якчанд мисоли номҳои дуруст ва номҳои нодурусти тағйирёбандаҳоро мебинем. мисоли нодуруст: аломати савол сумма, яъне тағйирёбанда бо аломати савол оғоз ёфта наметавонад. 12 хатча абр номи нодуруст, чунки номи тағйирёбанда бо рақамҳо оғоз ёфта наметавонад.
дар номи тағйирёбанда нуқта истифода бурдан мумкин нест. Барои ҳамин аб нуқта в ва нуқта сум низ мисолҳои номҳои нодуруст барои тағйирёбанда мебошанд. мисолҳои дуруст барои номи тағйирёбанда абю. дар ин ҷо аҳамият диҳед ки агар дар номи тағйирёбанда ягон ҳарфи хурд бо ҳарфи калон иваз карда шавад, аллакай ин як тағйирёбандаи дигар мешавад. абю як, хатча сум, сум хатча. ба тағйирёбандаҳо қиматҳои намудҳои гуногунро бахшидан мумкин аст. ба мисоли int, integer, адади бутун, float, адади ҳақиқӣ, complex, адади комплексӣ, str ёки string, сатр, пайдарпайи рамзҳо, list, массив ёки рӯйхати элементҳо, tuple, кортеж, set, маҷмӯъ, dic, dictionary, луғат, bool, ададҳои мантиқӣ. намунаи намудҳои гуногуни тағйирёбандаҳо. ададҳои бутун ёки integer 55, 157, 1,235,456, минус 333. ададҳои ҳақиқӣ float 5,5, 6,7, 5,0 минус 202,156. ададҳои мантиқӣ ёки bool true, false. сатр ёки str. сатрҳо дар нохунакҳои дучанда навишта мешаванд. салом, салом питон. нисбати тағйирёбандаҳо якчанд амалҳои арифметикиро иҷро кардан мумкин аст, ба монанди ҷамъ, тарҳ, зарб, тақсим, бақия аз тақсими бутун. дар ин слайд мисоли зиёд намудани қимати тағйирёбанда ба як воҳид ва кам намудани қимати тағйирёбанда ба як воҳид оварда шудааст. биёед инро дар скрипт мебинем. тасаввур мекунем ки ба мо тағйирёбандаи x дода шудааст ва ба он қимати 5 бахшида шудааст. қимати тағйирёбандаро чоп мекунем. ман як матни ёрирасон менависам, то ки фаҳмо шавад ки қимати кадом тағйирёбанда чоп карда шуда истодааст. y ба он қимати 7 мебахшам. қимати y-ро низ чоп мекунам. x баробар 5, y баробар 7. акнун қимати тағйирёбандаи x-ро як воҳид зиёд мекунам. x плюс баробар 1 ва қимати x-ро боз як бори дигар чоп мекунам. қимати y-ро низ як воҳид зиёд мекунам ва қимати y-ро низ чоп мекунам. чӣ тавре ки мебинем, тағйирёбандаи x соҳиби қимати 5 аст, тағйирёбандаи y соҳиби қимати 7 аст. баъди як воҳид зиёд кардани қимати x он ба 6 баробар мешавад. баъди як воҳид зиёд кардани қимати y он ба 8 баробар мешавад. масъалаи як воҳид зиёд кардани қимати тағйирёбандаро бо чунин роҳ низ ҳал кардан мумкин аст. қимати тағйирёбандаи x-ро як воҳид зиёд мекунем, яъне x баробар x ҷамъи 1 ва онро чоп мекунем. қимати тағйирёбандаи y-ро низ як воҳид
зиёд мекунем бо тарзи дигар. ва онро чоп мекунем. F5 сабт мекунем. дар ибтидо қимати x 5 буд, баъд як воҳид зиёд шуд, он ба 6 баробар шуд, баъд як воҳиди дигар боз зиёд шуд ва x ба 7 баробар шуд. дар ин слайд амалҳои арифметикӣ нисбати ду тағйирёбанда иҷро карда шудаанд. мо инро низ дар муҳити питон иҷро мекунем ва санҷида мебинем. барои ин ман як скрипти нав месозам. ба тағйирёбандаи x қимати масалан 5 мебахшам, ба тағйирёбандаи y қимати 7 мебахшам. қимати тағйирёбандаҳоро чоп мекунам. баъд нисбати ин тағйирёбанд ба як тағйирёбандаи дигар суммаи ё ки ҳосили ҷамъи ин ду тағйирёбандаро мебахшам, x ҷамъ y, ва натиҷаро чоп мекунам. барои фаҳмо шудан як матни эзоҳӣ менависам. x ҷамъ y баробар ва қимати z-ро чоп мекунем. ана x баробар 5, y баробар 7, x ҷамъи y баробар 12. акнун тарҳро мебинем. зарбро мебинем. тақсимро мебинем. ва бақия аз тақсими бутунро мебинем. پنج جمع 7 12، 5 طرح 7 مینوس 2، 5 ضرب 7 35، 5 تقسیم 7 انا این عدد است و تقسیم بطون بقیه از تقسیم بطون برابر 5 است. یعنی وقتی که 5 رو به 7 تقسیم میکنیم 0 بطون و 5 بقیه میشود و در اینجا بقیه چاپ کرده شد 5. بیایید همین بقیه رو در مثال دیگر میبینیم. مثلا تصور میکنیم که x قیمتی 25 رو میگیرد. هنگام تقسیم کردن 25 به 7 میشود 3 بطون و بعد 4 بقیه. بیایید همین 3 بطون و 4 بقیه رو میبینیم. تقسیم بطون این 2 سلش F5 انا هنگام 25 رو با 7 تقسیم کردن 3 بطون و 4 بقیه می شود. در این سلاید тарсҳои истифода ба бурдани оператори принт оварда шудааст. дар инҷо сеп ё ки ҷудокунанда аломати сторача гузошта шудааст. яъне ҳангоми пайдарпай чоп кардани рамзҳои abc байни онҳо рамзи ҷудокунандаи сторача гузошта мешавад. биёед инро дар амалия бинем. дар мисоли мо 3 тағйирёбанда вуҷуд дорад.
мо ин тағйирёбандаҳоро чоп мекунем x, y, z ва онҳоро бо рамзи масалан 2 нуқта ҷудо мекунем. x, y, z. End яъне ҳангоми ба итмом расидани чопи қиматҳои додашуда кадом рамз гузошта шавад. Аз рӯи дефолт ё ки хомӯшӣ ин рамзи гузариш ба сатри дигар аст, лекин мо метавонем онро тағйир диҳем. Масалан print x and баробар нуқта вергул яъне мо дар се сатри алоҳида print x, print y, print z навиштем, лекин натиҷа дар як сатр чоп шуд ва рамзи охири print аломати нуқта вергул гардид. биёед айнан ҳамин мисолро бе параметри end мебинем. тавре ки мебинед 5, 7 ва 4 дар сатрҳои гуногун чоп шуданд. ҳамтари дигар тағйир медиҳем. 25 қимати x 7 ва 4 дар сатрҳои гуногун чоп шуданд. ана ин буд дарси дуюм. дар охири дарс дар слайдҳо саволҳои санҷишӣ оварда шудаанд. метавонед ба ин саволҳо кӯшиш кунед ҷавоб диҳед барои мустаҳкам шудани мавзӯъ ва вазифаҳои хонагӣ оварда шудаанд. метавонед инҳоро низ иҷро кунед то ки худ машқ кунед ва мавзӯи якум ва дуюмро дар хотираи худ хуб нигоҳ доред. бо ҳамин дарси дуюм ба итмом расид. хайр, то боздид.